барномаи фарҳанги ҳуқуқӣ бо мақсади баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, мустаҳкам намудани институти ҳуқуқи инсон, баланд бардоштани мақоми қонун, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он ва таъмин намудани волояти қонун, ташаккул додани низоми устувори рафтори ҳуқуқӣ, оштинопазирӣ нисбат ба ҳама гуна ҳуқуқвайронкунӣ ва ногузир будани масъулияти ҳуқуқӣ, эҳтиром ва риояи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳо ва санадҳои меъёри ҳуқуқии дигар, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, тақвияти рағбати шаҳрвандон ба донишҳои соҳаи ҳуқуқ, васеъ намудани дастрасии шаҳрвандон ба иттилооти ҳуқуқӣ, иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар фаъолияти ҳуқуқиҷодкунӣ ва паст гардидани сатҳи ҳуқуқвайронкунӣ пешниҳод мешавад. салом бинандагони гиромӣ, барномаи фарҳанги ҳуқуқӣ аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. дар ин барнома моддаи 2 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро шарҳу тавзеҳ хоҳем дод. дар моддаи 2 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст: забони давлатии Тоҷикистон забони тоҷикӣ мебошад. Забони русӣ ҳамчун забони муоширати байни миллатҳо дар Тоҷикистон амал мекунад. ҳама миллатҳо ва халқиятҳое ки дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, метавонанд аз забони модариашон озодона истифода баранд. аз муҳтавои моддаи мазкур бармеояд ки тибқи Конститутсия ба забони тоҷикӣ мақоми давлатӣ дода шудааст. забони русӣ бошад ҳамчун забони муоширати байни миллатҳо амал мекунад ва дигар халқияту миллатҳое ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, метавонанд ки аз забони модариашон озодона истифода баранд. баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ва қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон зарурат пеш омад ки қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ таҳия ва қабул гардид. ин қонун 5 октябри соли 2009 қабул гардид ва бинобар арҷ гузоштан ба забони давлатӣ 5 октябр ҳарсола рӯзи забони давлатӣ ҷашн гирифта мешавад. чӣ тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми суханрониашон вобаста ба рушди забони давлатӣ соли 2007 зикр намуданд ки забони давлатӣ яке аз рукнҳои асосии давлатдорӣ мебошад ва забони миллӣ дар заминаи забони давлатӣ бояд ки рушд ва мин баъд ҳимоя карда шавад. имрӯз дар асоси қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ коргузорӣ дар вазорату идораҳо, мақомоти давлатӣ ва дигар ташкилоту муассисаҳо бояд ба забони давлатӣ сурат гирад ва тибқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ, қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда мешаванд, ин бо забони давлатӣ қабул карда мешаванд ва тамоми коргузории расмие ки имрӯз дар вазорату идораҳо ба роҳ монда шудагӣ аст, ин дар асоси қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2021 вобаста ба қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломати китобат ки тартиби коргузории расмиро муайян мекунад ба роҳ монда мешавад. бояд зикр намуд ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди коргузорӣ ин талаботи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи имлои забони тоҷикӣ ва аломати китобати забони тоҷикӣ ки соли 2021 қабул гардида аст паҳн мегардад ва коргузорӣ бояд ки тибқи талаботи ин қарор ба роҳ монда шавад.